Вақте ки мо ҳамроҳем, соли нав ҳамеша тобиши махсус дорад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, хуш омадед, чӣ хизмат? Ҳамин фаҳмидам, ки алибака мурғош расо ба мазза зӯр будааст, ки вайрус ва ҷонам овардан, ҳамахе даҳанам ба маззаш монде. Ҳам ба доставкатон ҳайми? Ҳа, доставка мо ҳаст. Ҳа, набошад, як пор хушрака тайёр кунед, сони ман адреса мегӯям. Майлашми? Майлаш, хуб шудааст, мо шита истед. Майла. Майлаш. Хучаҷон, мана доставкатон тайёр шуд. Раҳмат. Адресатона гап занед. 13, 13, 13. Чӣ? 13-ум микрорайон, доми 13, квартири 13. Мехоҳед гап занед? Хуб шудааст, шофёрамо роҳаша ёфта мерад. Чӣ хел раҳаша ёфта мерад? Ман худам ра нишон метиҳам, ки шофёратон гӯй. Шумо куҷо ба? Хона ба. Хонатон куҷонда? Ҳамин 13 хони ман, ин чиз хони ман ба мерад. Шумо мерафтанӣ бошед, ҳамин доставкаи бақатитон гирон баред. Аҷоиб гап мезнидан, доставкатон ҳайми? Ҳа, доставка мо ҳаст. Шуд, набошад, ман доставкатон ки мерам, чон мекунам такси киро кадашта? Тез шофёри чиқсинед, кани дер шудост. 13, 13, 13, ай кунед, бурафтем, мехӯрем, не нарафтем, набошад. Ассалому алайкум, бародароне, ки дар Москва қарор доред. Агар шумо хоҳиши аз граница гузашта гашта омадан дошта бошед, шумо метавонед ба рақамҳое, ки дар экрани худ дида истодед, занг занед. Ширкати акаи Умар шуморо аз границаи Қазоқистон гузаронида, боз ба хонатон бармегардонанд. Мошиношон насб, солош 2019. Боз як навигарӣ: акаи Умар акнун ба Тоҷикистон низ ба нархи дастрас мебаранд. Бемалол ба ҳамин рақамҳо занг занед, акаи Умар дар хизмати шумост. Дахва, бехатарии ҳаёти шумо. Суроға дар шаҳри Душанбе, мағозаи Синон, ва дар шаҳри Хуҷанд, мағозаи Техномир. Дахва.